ассалому алайкум бародарон, дӯстон ва подписчикои канали Қурбонов. Ман ҳастам бо шумо Субҳон Қурбонов ва имрӯз 2 декабр мо қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Душанбе. Бисёри бародаро аз мо хоҳиш карданд, мо хоҳиши онҳоро албатта ки иҷро мекунем. мошинҳои гуфтагиатонро имрӯз ба навор мегирем ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки дар видео лайк зорӣ кунед ва шахсоне ки бори аввал дар канали мо қарор доранд обуна шаванд. Сарбаланд бошед дӯстон. бародарои азиз, оё барои бор равон кардан ба Тоҷикистон душворӣ мекашед? Пас ба ин компания муроҷиат намоед. Ин компания борҳои шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област бо нархи арзон ба шаҳри Душанбе, Регар, Ҳисор, Турсунзода, Ленинский район, Ваҳдат, Рӯи Беш бе ягон монеат, бе ягон душворӣ бурда мерасонад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар афисани мебошад. Албатта ки занг занед. Opel Duty. Мана Opel Duty ба бозори шаҳри Душанбе бародар барои савдо мана овардааст. Хоҳиш карданд ки Қурбонов ба интернет партофт мана ҳамаи тарафҳои мошина ман мегирам. Opel Duty заводской краскаш дарше лабоша салонша бигирам дода салони Opel скамейкои пеш ақиб чизе ки дар салон аст ба навор мегирем. Комби пускай додажон 99. хуб соли 99. хуб объёми мотораш 1.6 газ бензин чанд сум? Яка 32,000 гуфтестем бо савдо мешавад. 32,000 боз муомила мешавад. Номери телефон 988 988 88 44 44 33. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам, муомила кун. Додарам хоҳиш кард ки ба навор бигир. Бо хоҳиши бародар мана ба навор мегирам. Шуштаам бигир додар. Ҳаҷи бабас бисикет нос дорем. ҳама тарафҳои мошина ба навор мегирам. 4 балон нав. салонша мана салони рулавои система на чӣ чизо дорад. хоб ба навор мегирам. хоб мана скамейкош ҳамаш куҷо шидӣ додарам? комби пускай 2007 ҳуҷҷатош 1 сола. объёми мотор 1.8. хуб газ бензин чанд сум? 85. боз муомила мешавад. хуб номери телефон 900 44 84 99. раҳмат, саломат бош. занг мезанам. мана додарам ба бозори шаҳри Душанбе. мана ласета бисёри бачаҳо ози хоҳиш карданд подписчикои канали Қурбонов якчанд ласета 07 ҳамин мошиноро ба навор бигирем. хоҳиши бачаҳоро мо оз вақт рад наметонем. на ласета
состояние машин бад не. Заводской краска шане. От краска. Салон ша. Руловой система торпеда. Скамейковый ақиб. Мана пеш. Ку додарҷон ласета ком випускай. Випуски 2005 Хуб 2005. Ҳуҷҷатош 7 моҳи дигар. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Газ, бензин, Газ, бензин. объёми мотор 1.6. Ор балон нав, аккумулятор нав пачка. аҳа. Чӣ чиз дора гуфтам бигӯй, запс кеса. Аккумулятор нав пачка. Хел машин чӣ дора? Автоматик. Автоматика, коробкаш. Хуб. Чанд сум? Хай нами 28 та гуфтем бо харидор занг бизана, агон чӣ муомила мекунем. Қизи харидорӣ кунанд муомила мешавад. Мешавад. Номери телефон. 946 36 30. раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунанд. иншоалло харидорӣ мекунанд. Астраҷи караван додарам барои савдо ба бозори шаҳри Душанбе овардаяй. Хуб, мана ранги металли қаде бисёр базеб шуро. Мошин гаштагияй неки состояниш бисёр нағз. Ба қавли шафиёт мана ман ҳамаи тарафи мошина ба навор мегирам. мошинози дар Тоҷикистон бисёр мошинои хадавои дар шелай салон ша бигирам. аба мана салони мошин не бе ҳаме. хоб мана руловой система астраҷи состояниш бисёр хушрӯ. Мана чихоло ҳама фасон бисёр хушрӯ состояни мошин. хоб ози пирсанд мешавад. Кудо дарҷон ком випускай. Озир 2003. хуб объёми мотор Инжектор 4 фарсунка. гази расшур. хуб 7 моҳ дигар. чанд сум? 45 000 бо савдо мешавад. қизи харидорӣ кунам муомила мешавад. номери телефон 985 37 11 87. занг мезананд, муомила кунед, иншоалло харидорӣ. машинаи некси додарам ба бозори шаҳри Душанбе барои фурӯш овардагияй. мана тарафоша ҳамаша ба навор мегирам. некси рекламаш мана айпеш тарафи росташ. мана некси оранги сиёҳ. салонша заодно як бигирем. салони некси бисёр хоҳиш кунам ки дар интернет партош. хуб мана скаменкои пеш. хуб скаменкои ақиб. биё хрифиси бигзар май. кудо дарҷон некси ком випускай. ҳуҷҷатош моторш. хуб газ, бензин. хуб чанд сум? нексира чанд? 12. агар қизи харидорӣ кунам муомила мешавад. номери телефон 94 08 41 08. раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунед. Opel Vectra. ҳамин додарам мошинам ози бад мебиёд. бисёр хоҳиш кардам ки 3 мошин дорам. мошинома
خواهش کنم که بنوار بگیر در اینترنت پرداخت. من از طرفای ماشین من از بنوار میگیرم. اوپل در شیلا یا салони мошин пробег руловой система mana торпеда мегзарем mana полик скамейкои пеш скамейкои ақиб mana бинед ҳозир пурсон мешавем. Вектора кон выпускай. Выпуски навар. Ҳуҷҷатуш. Монда, як моҳи дига монда. Газ, бензин. Ҳар дошт. Объёми мотор 1.6 простои. Чанд сом? 12000 боз муомила мешавад. Номери телефон 980 94 94 08 41 08. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам муомилат. Ҷибек. Додарам барои фурӯш овардагиай. Заводской краскаш будааст. Ман аз банавор мегирам. Opel Хаҷибек. Хоҳиш кардам ки мана дар интернет пардош. Чор балон нава, яъне? Чор балон нав. Салон шаяк бигирем. салони Хаҷибека ба навор мегирам. Руловой система. Mana полико. Скамейкои пеш. Скамейкои ақиб. Хаҷибек кон выпускай додар? 92. Выпуски 92. Ҳуҷҷатош? Мотораш 1.6 простоя. Газ, бензин чанд сом? 20000 бо савдо мешидааст. Номери телефон 904 08 41 08. Саломат бош. Занг мезананд муомила. Караван. Ма ба шумо нарз тамошо дидем. Opel Caravan простой. Ма тарафош тарафои мошина ма нарз банавор. Opel Caravan простой. Дар шелай салонша бигирем дода. Ози салонша. Салона ба навор бигирам, баъд пурсон мешавем. Мана руловой система, торпеда, мана поликҳои пеш, скамейкаҳои пеш, скамейкаҳои ақиб, мана полик, ҳамашама ба навор бисёр. Кон выпускай додарҷон? Караван айкияй? Айма. Выпуски 97. Ҳуҷҷатош? як моҳи дига. Як моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Газ, бензин. Моторш 1.6 простой. Чанд сом? 30 мешавад. Агар қизи харидорӣ кунам муомила мешавад?
боз муомила мешавад. Номери телефон 903 30 13. раҳмат саломат бош, занг мезанам, муомила кунем иншолло харидор.